салом алейкум ҳамватанони азиз, тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали мо. имрӯз ман камтар пилмен, звола пилмен доштам, амура печондам, ҳамаша тайёр кардам, мондам, шӯрбоша кадагиам, шӯрбо даҳози меандозумша. ҷӯшондам, ди картошка намиқа мешавад. баъд наҳози обша отдельно гирифтам, картошкаҳоро отдельно ба як намуд пирашки тайёр мекунем. Тамошо кунем чӣ хел мешавад. намхел ман майдаш мекунам, ҳамаша намхел ях мешавада, ҳами картошкаҳом пюре борӣ шавад. баъд ай оби худаш меандозам, оби ки картошка ҷӯшондагием, ай ҳавай меандозам. баъд намҷа якта зарди тих меандозем, намак, баъд камтар шакар меандозем, вай дрож меандозем, баъд орд, камтар равғана меандозем, 30 миллиграмм бори 2 қошуқ, 3 қошуқи калон бори равған меандозем. 3 қошуқ дозем бо беҳтара. ин адхтаро ҳамиқа худаш ба ҳами вилка кадам тайёр шуд, ҳамаш якҷоя шуд. инай ҳаму оби худчай картошкара гармакай, оби картошкам хе гарм мешавад. я аралаш мекунем ки ҳамхали ҳамаш шавада, овша картошко да ҳами обуш ба ҳами хамир мешурем. тамошо кунем ки чӣ хел биёяд, маҳфуз мешавад ки яхел одам мисол ҳамхали чизои ранги пирашки борияд ва чизе рабой. ина духтаро ним қошуқча шакар, барое ки дрож тезтар мерасона шакаркати, а як қошуқчаи дигар бо намак. бо камтар дигарам дозем мешавад, барое ки хали золаи ним қошуқчаи дигар намакам дозем ки камтара таъми шӯрак биёяд. бо начинкаша шӯрак мекунем, барое ки пирашкияй духтаро ина зарди тухма пешакӣ ҷудо кардам. ина зарди тухм аралаш мекунем. баъд камтар равған меандозем, нампример намхел нигоҳ мекунем. намиқашава ба сай зиёд шуда я 4 қошуқ бори шуд равған шуд. ина дроша меандозем, аралаш мекунем. баъд орча меандозем. духтаро ина бинед ака камтар шӯриданаш да сис буд, уҷоша сёмка накадам, остинма боло кадам, барои ҳамо намихе мебиёда. хай сис таки ки да даст ина бинед чӣ хел мечаспа. нам хали болоша клёнка кати мепӯшонам, хел мемонам дар ҷои гармӣ 2 соата 1 соат дар чанд қайда ки расид, баъд мегирам мепечонам пирашки борӣ. духтаро ина расида хамири пирашкимон 2 дақиқа об ҷӯшидам, гуфтам гирам кулача када бумонамша. камтара ки дигар рӯ мегира, баъд тина када начинкаша мемонем. начинкаш да пиёза жарид мекунем, камтар сирхак мешава. баъд медозем сабзиша, фарш тайёр кардагим, фарша меандозам, ҳамаша жарид мекунем, камтар намака меандозам, мурчу ё зира меандозам камтараки. ана иҷада золои морру гирифтагиян, кулача кардам, ним соат истодан.
ҳозир тунук када печондан мегирам. Духтароина пирашки мо тайёр шуд. Инам хали омад кулача. Ина набин чхе хрустяшия. Начинкара жарид кадагиам. Пиёз. Аввал пиёза камта сирх кардам. Гӯшта дохтум. Баъд сабзира дохтум. Ҳамаша хали намак дохтум. Таф додам. Жарид шуда сирхак шуд. Ина ҳайра бинед. Золаш ки зарди тухм дорад, не чихе хрустяшия. Ме чихе ҳам хрустяшия ҳам мулоимай. Не. Чандша нишонтием. Не во. Нам хали духтаро, на зерабои домашний қати. Ози мебарим, мехрим ша. Як шахадам гарму гарм хурдум. Беҳад ба маза. Май рецепта чанд қашуд гуфтум мекунам маъқул буд. Инака насиб да ҳамин рӯз будай кадумша. Ҳозир бо як пироги резонакам гуфтум рецептша тайёр кунам, нишонтон тиям. Ҳам барои кӯдако бисёри баъд печен гуфтам ма пирог кадистам шон. И ҳамун рецепте ки ай ҳамин мешава печен кунем. Иҷада ма ята 200 грамма маргарина кушодам. Бо иқаҳак 100 грамм ай пешина да холодильник буд. Ҳамаша якҷоя гирифтам. Ина мехоҳад тёрка кадистам. Лекин ба тёрка нағз нагзаштестай духтаро. Озима давомша ҳамихел майда мекунам ба корча. Баъд орд бори ҳамихел дудаста майдаш мекунам. қати орд крошка меша. Ина мехали ҳамаша якҷоя кадам. Баъд иҷада 2 тухма қати 1 пиёла шакар ма ба венчик задам. Об шудан.
сахт бисёри баъд обам шудагӣ нестаю акӯ меша ба ҳар ҳоле ки шакарош хела об шуд такжда камтар намондагия хелаша об кардам ки штоби хали сахтак набиёяда зола шуридан ана ҳозир ҳамаша аралаш мекунам якта разер хели тилам дохтагиам даруни ҳама орда хамирша намихе на сахт на мулоим хамираш средни мебиёя барои сахти бад боша ҳамун тестаам пухтак пироги сахтак мешава ана ин хел намуд шудак ҳозир бо ин қайдига хамире ки мондагиам вайша камтар ба орд сахттар мекунам барои болоша ира мемонем и пирога ма дам наметием сразу мепазимша духтаро барое ки и песочнияй ира дамам натием хали рӯ гирифтанаш дам ҳеҷ гап надора барое ки дрожжи хали неску разрыхли тилай резонакай тезда бо тунукш мекунам ҳозир ира сахтак кадистам хамирша барои болоша ягон хел метавон одамо ҳамя крошка кунанд ман крошка намекунам болошда ҳамихел мебурумша болошда ҳамихел дарозак мемонам духтаро инамия ман тобистонда маҳкам кардагӣ будам рецепт шастай каналда варени ай как вай шудагиеда и павидло бори кадагимша ай шафтолое ки лучакайку шафтолое ки хали пашмак надора ай ҳамуай рецепт шастай каналда ба маза омадагиай ай ҳами кадистам барои ҳами болои пирогома амира када будам хали хурдандам акӯ мешаю неки болои пирогда и осонтарай ки обуш намеброя намхе болошда наму зиёдтие ки буд намхе бурида мемонам ау крошка каданда монида холодильник ягон 1 соат бори беста сахт шава и тайёр худаш ҳамихе осонтаракай бо вичам багати мебиёя хушрӯ мебиёя ина бинед ҳамаша ҳамихе мечинам ранги шахмат мешава ина духтаро ҳозир дар духовка мемонам 180 градусда дар муддати 20 дақиқа мепаза бо паст мондагӣ румяни цвет шава анам хел уже пухтагия и чиқа мулоим омадагия духтаро ина бинен ҳозир ман камтар болоша сахарни пудра мекунам ки бо камтар вичам хушрӯтар биёя сахарни пудрама дар ханакӣ мондам сахт шудай камтарам ки боша видаш бо состарак мебиёя инами хеле пироги резонакай барои кӯдако кардам барои чанд рӯз шуд мегам ягон чимон напухтести урӯз як пирог карда будам сёмка накардам акӯ и дафъа пироги ҳамихали песочни кардам чиқа резонакай бинед ами майда киништам уже вай шикастестай ай песочни будагиш инами хел ромбик ма мебурам хай кази да чихели фора ҳамхе бубурам мисол 4 кунҷа мебуранд мада ҳамихе маҳқулай неки чиқа мулоим омадагия бинед чихе буриданда маълумай ина духтаро тамошобинони гиромӣ дар паноҳи аллоҳ бошед то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед лайкро фаромӯш накунед дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад